ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони гиромӣ ва подписчикои муҳтарами канали Фурқон ТЖ ва салому дуруди худро ба ҳар як меҳмоне, ки имрӯз ин навора тамошо мекунанд, мерасонем ва аз ҳар яки шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ба канали мо обуна шуда зангуларо пахш намуда аз наворҳои нав ба нави мо бохабар бошед. Ва имрӯз барномаи суолу ҷавобҳост аз маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне шӯрои уламо. Ва шурӯъ мекунем. суоли аввалинро бародар бо номи Акбарҷон суол карданд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дар вақти саҷда чанд узви бадан бояд ба замин расад? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, ҳангоми саҷда 7 узви бадан ба замин мерасад. ҳарду пой, ҳарду зону, ҳарду кафи даст, пешонӣ бо бинӣ. зеро расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисе фармуданд: ман маъмур шудаам, ки бо 7 устуғон яъне узв саҷда кунам, бо пешонӣ ва бо дасташ ба бинии мубораки худ ишора кард. ҳарду даст, ҳарду зону ва ҳарду қадам. ривояти Бухоро ва Муслим. мегузарем ба саволи дигар. бародар бо номи Мукаррам суол карданд: агар дар вақти танҳоӣ ё оромӣ сурае аз Қуръон, хусусан сураи Ёсин ё Ояталкурсиро бихонам, ҳис мекунам, ки хуни баданам меҷӯшад ва рӯям гарм мешавад. Сабабаш чист? Ассалому алайкум. бародари азиз, шумо худро дуохонӣ кунед. иншоаллоҳ ин эҳсоси нороҳатӣ аз вуҷудатон бартараф мешавад. як бародар бо номи Суннат суол карданд. ассалому алайкум. ман духтареро дӯст медорам. ӯ мегӯяд, ки маро ба дигаре медиҳанд, вале намедонам, ки рост мегӯяд ё дурӯғ. ман чӣ кор кунам? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари гиромӣ, шумо барои расидан ба мақсади худ аз Худованд талаб кунед, то он ки ҳар чизе барои шумо хайр аст, ҳамонро насибатон гардонад. суоли навбатӣ. бародар бо номи Аббос суол карданд. агар дар вақти никоҳ зану мард тану нафсашонро бибахшанду қабул кунанд ва шоҳид фақат як мард бошад, ин никоҳ дуруст мегардад? хуб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, чунин никоҳ дар шариат никоҳи фосид аст ва эътибори шаръӣ надорад. яъне бояд ҳатман, ки ду мард шоҳид бошад. агар як мард шоҳид бошад, ба ҷои як марди дигар бояд ду зан шоҳид бошад. бародар бо номи Шаҳром суоли навбатиро доданд. дар хоб дидам, ки сарвари давлат аз як нон шикаста нимашро ба ман дод. таъбираш чист? пешакӣ миннатдорам. ассалому алайкум. бародари азиз, дар хоб дидани султон ва нон нишонаи хайру баракат ва ризқу рӯзӣ аст. хоби шумо иншоаллоҳ нек аст. як бародари дигар ба номи Шервон суол карда пурсиданд. ассалому алайкум. маънои номи Шервон чист? оё гузоштани ин ном ҷоиз аст? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, номи Шервон аз ду ҷуз иборат аст. шер ба маънои ҳайвони даранда ва вон ба маънои мислу монанд, яъне маънои ин ном монанди шерро ифода мекунад ва гузоштани он ҷоиз аст.
бародар бо номи Худоёр суол карданд: барои зане ки дар моҳи Рамазон одати моҳона пеш ояд, роза гирифтан мумкин аст ё на? Ассалому алайкум. Бародари азиз, дар ҳолати пеш омадани одати моҳона роза гирифтан манъ аст. Зан дар рӯзҳои одаташ розаро мехӯрад ва пас аз моҳи Рамазон қазои он рӯзҳоро ба ҷо меорад. бародар бо номи Раҳматулло суол карданд: дар ҳолати рӯза истифодаи сӯзандору ё чакондани дору дар раг розаро мешиканад? Ассалому алайкум. Бародари азиз, ҳар чизе ки ба бадан ворид мешавад, розаро мешиканад. Бинобар ин беҳтар аст ки ин амал шабона анҷом дода шавад. Агар шахс бемор бошад, дар ин сурат хӯрдани роза ва истеъмоли дору барои ӯ ҷоиз мешавад. Пас аз моҳи Рамазон қазои онро ҳатман ба ҷо меоред. як хоҳар суол карданд: агар шахси таҳорат дошта каме хоб равад, пас аз он дубора бояд таҳорат кунад? Ассалому алайкум хоҳари азиз. Бо такя ва ё бо паҳлӯ хобидан таҳоратро мешиканад. Бинобар ин пас аз чунин хоб ҳатман таҳоратро дастуру бояд кард. бародар бо номи Далер суол карданд: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман дар моҳи Рамазон саҳархӯрӣ намекунам ва ҳангоми намози бомдод бархоста ният мекунам. оё тарки саҳархӯрӣ дуруст аст? Агар ҳамин тавр идома диҳам, гуноҳ мешавад? ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, саҳархӯрӣ кардан суннат аст ва аҷру савоб ва баракат дорад. тарк кардани он макрӯҳ аст. хоб, инҷа буд як қатор суолҳое ки имрӯз мо ҷавоби онҳоро аз ин маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон дида ва ба саволҳо ҷавоб додем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки наворҳои баъдиро интизор бошед ва моро дастгирӣ намоед.